3.70 гуфти ака? 3.70 мега канҷурара. Ҷаҳвари орчидагӣ. Қоқай. Қоқай чанд гуфти нақша? 2.20. 2.20 сом. 2.20 дирамш мега. 2 сому 20 дирам. Қоқай. 2.20 дирам. Килош. Тариш 1.80 мега. Инаиш ака тарай. Тарай ака 1.80. 1.70. Сутай тар, сутай нав. Чанд? 2.20. 2.20 мега. Ина бародарои хоноҷина нархша 10.5 ҳазор сомонӣ гуфтанд. Нархша 10.5 ҳазор сомонӣ мега, бозорда 7.5 кан додагиш нест. Гови калони. 10.5 ҳазорш мега, хоноҷина оли гусала вообще кааги нест, я ду сола шидаги нест дига. 10.5ш гуфти ё? Даҳта? Бахшиш, 10 ҳазорш мега. Боз савдо мешидааст. Ина бародаро, биз ира чанд гуфти яка? 600 сомонаш мега иша. Бизи мода. И калонаши? Якним қати бачаша, оча бачара 1.5 ҳазор сомонӣ мега. Оча бача ина қати бачаша якним. Ин ҳаст. Бачаша? Ҳо. Камера тайсар кумо. Ина боданаҳоро 12 сумӣ мега. Ё тухм кунанд ё не яка? Қариб омада. Қариб омадаги ана? Бодана нарх нарх я донаш 12 сомон бародаро. Семечка шуда даисас ина нига. Нархи будана. О, додзанӣ шаби. Хурӯзи файрон. Бародаро, гови душой гусалашай. Бихачай омода? Хоноҷинай гусалаш. Нархша чанд гуфтӣ? 7 ҳазорш мега. Гови душора 7 ҳазор мега. Бозор ягон нарх шикар? 5.8 шикадам, 5 накадан надодам. 5.800, 5.900 шикан додагиш нест. Шир чанд қай дошта бошад? Шир 1 литр. 1 литр дора. 1 литр шир дора бародаро. Гови сияҳи. Не садия бо. Ғуноҷинакай гусалаш. 1 литр шир дора. Инаё ҳамаш қишқорам бародаро. 1000 сумишу мегам. Қишқоро ё шакам. Як сола ба филм нестанд ё 4 моҳа. 1000 сомонишу мегам. Бозор ягон нарх кард? Бозор 700, 800 кард. Бозорда 700, 800 каесас шуд. Дақиқа розӣ нестанд доданишун. 1000 сумишу мегам. Ё шакам бародарон. Тухми будана 20 сомон, 10 сомон ямиш 20 дона дорад. 10 сомон 50 грамм мегуфтанд. Каша 10 сомон мега 20 дона дорад. Ин ай хурзои чиза 12 сум донаш аст. 12 сум як донаш. Ина бародаро, гови қисир чанд гуфти нархша? Нархша 5000 сомонӣ мега. Ҳозир бозор ягон нарх кард? Чанд чикад бозор? Бозорда 4200 чикад додагиш нест. Боз як нубе мехост. Гови қисира бародаро. Ина бародаро, биз ила чанд ка яка? 450 сомониш мегирад. Бизи сафедаш чанд? 500? Сафеда 500 сомон мегирад. Иш чӣ? 650, 650 ина гӯспандора 1300 сомонӣ шуд. Гӯспандора 1300 сомон. Иш чи ака? Иша 600 сомон. Сияҳаш чи? Сияҳшам 650 баробар. Ё бо савдо мешаванд. Шора 70 сум мега нар модаан. Иш модая? Иш модаҳай, иш нар. Не, гуфта нарх навора буфаҳам хелай. Иша 70 сум, иша 70 сум нар модаай. Бо арзон мешавад. И хруза чанда ака? 70 сум мегум бо савдо. Хрузам 70 сомон мега. Хрузам 70 сомон мега. Куҷо дорӣ? Оҳо. Ёшан диан ака? 100 сум, 130 сум гуфтеси, савдо мешавад. Иш 100 сум ая? Не, арзон аст, 80. Иш 80 сум. Иш чи ака? Иш модаи 100 сум. Модаша 100 сум мега. Ёши? Ишам иш 100 ай нара гуфтеси, модаш 130. Модаша 130, 100 сум. На бародаро гови ҷӯшо. Ин гӯсалашаш нараи мода ака? Гунаҷинака. Гӯсалаш гуноҷинакай бародаро, нав шидаге ба фикр. Ёшакай. Нархша чанд гуфтӣ? 7000-ш мега, бозорда 6200 шикан додагиш нест. Нархша 7000 сомонӣ мега. Бозор чанқай шир чанқай дошта бошад? 3 литр дорад. 3 литр. Мега чи ҷои дурӯғ ҳам 3 литр шир дорад. Такая, ина такара чанд гуфти ака? Мегу савдо дорад. 700 сомонаш мега такаи фарби. 650 мешавад. 650. Иш сафедаш 1000. Ишам такая? Ай сир ай. Бози сир иша 1000 сомон мега. Иша 650 сом фарби. 20 кило ай охта. Иша 1000 сом мега, уша иша 650. Барои ту ҳафтан шашним бутем. Иша чанд кай ака? 850 сом. Бғза? И такай, такай бародар. 850 сомон. Бо савдо мешавад. Салом алейкум. Папуга 125 сум ядонаша. Э нар мода на? 125 сум ядонаша. У парангиш нарай иш мода. 125 сомониш мега. 15 рӯз мега тухм мемона, 15 рӯза мебурора. Папугай. Арзон метавон гирифт. Бо арзон мега мешава. Ина бародаро бақа 6200 гуфтӣ? 6200 сомон меган нархша. И бозор чанд чикар ака? 5.5. Бозорда 5.5 ҳазор шкан додагиш нест. 6200 сомон нархша меган. Бурсай каломи созай. Не вообще диёр намеёд ака. Не, не, ина бародаро така. Я чанд гуфти ака? 650 сомон мега такара. Такара, такара 650 мега. Ёш биза. Ёшам 650, ёш мода. Бози мода иш така. 650 иш мега. Не, не. 650 сум ишон. Диташ бизи модаана иш така. Инера даканора сатсуми мега ин ҷангара. Сатсумониш мега. Ки даканои тозаани ё? Даканои тозаан мега сатсумони. Ин бо ҷангкум даст. Ҷангшам доштааст дар телефонаш. Нархаш 100 сомонӣ. На бародаро, гови гӯшо гусалаш нест. Гусалаша овардагӣ нест, хича туха мефурӯшад. Чанд ҳазорш каи? 8000 сомониш мега. 8000-ш мега, бо савдо мешидааст. Бозор чандиш кар ака? 6-6,5 ҳазор сомониш кан, додагиш нест. Ин шир чанд қай дошта бошад? 4 литр шир мега дора бародарон. 4 литр шир дора. На бародаро, иш такая, иш бузи мода 450 сомониш мега. 450 сомониш. Охирун сенаш мега 400 мешавад. Иш такай, ишам 400 мешавад. Иш мода ҳа, иш нара. Иш мода, иш нара бародаро. 450 сомониш мега, 400 ҷой мешавад. Ира чанд кай ака? Чанд кай? Иша 350 мега. 350 сомониш мега. Ёша 400. Ин дакани калона 200 сомон мега. Ин ҷанг мена ба фирма ҷангара. Сета задаги. Сета задаги. Дурӯғ намегӯм. Чӣ дурӯғ мегӯм? Дакани ҷангара ин гӯш маълум. 200 сомонаш мега. Ҳамин хӯза нигаҳ. О, калони хӯза. Муомила Инаи бқачай 4200 гуфти ака? Иша 4200 мега. Салом алейкум. Иша 4200. Бозор ягон нархш кар ака? Ира? О, ака кардам. Адагои то 36 ака. 3600 ишкан додагиш нест. Иша 5,5 ҳазор мега. 37 38 3700 3800 5,5 шум мега иди бқай калона 4700 4800 кайсан наметя шудаиқа. Ёша 5,5 ҳазори мега. Ира 4200 гуфти? Ира 4200 мега. Ира 4200 мега, оша 5,5. Бародаро, қишқор нархош чанд ака? Ҳамашо? Ош 2300 мега, иша 2500 бародаро. Иша 1500 сомон мега. Нархи навои қишқор бародаро. Иша 1500 сомон. Иш 2500 сомонай. Ёш 2200 2300? 2300 мега ёша. Қишқорҳои фардӣ боқидагӣ бародаро. Ирави қарона места. Ин дакана 300 сомон мега. Ин навҷан кагая? 300 сомонаш мега. Увор чандиян? Айти нестан, а? Дакана 300 сомон мега. Бо савдо мешава, ай 300? Савдо мешида 300 сомон. Ина бародаро, бақай ёшакай 4200 ҷои пул гиришай мега. Бақай гизала. Замизай бақа 4200 сомон ҷои пул гиришай мега. Дига арзон савдо намешавад. Ҳамин моҳ 6 моҳа мешавад. Салом алейкум. Ина бародаро, қишқор ҳардиша 1,5 ҳазор мега, ҳардиш 3000 сомон. Қишқорҳои фарбе. 1,5 ҳазор сомонӣ шумега. Қушқорҳои фар бисозам, бародаро, ина худтон бинед. Ишам айхтай бизака чанд? Биза 600 сомон мега. Биза 600 сом мега. Қушқорҳо 1,5 ҳазор сомон. 1,5 ҳазор сом. Не, гуфтани нархи наворо бифаҳмем. Ё чандиян, ака? Чандиян? 451 бо савдо мешавад. Сафед такай 550 сумш мега, уош модан 450, ёш бизан 450, така 550. 450 буғазай, бародаро. Ин зоти Филиппин. Номро номро чандан гап зан? Номро 723 15 95 93 сар. 93 723 15 95. 15 95. Ина, бародар, зан зане буғазай, гӯспанди буғаз арзон менам метият. Қушқорам, шири руғанам шудаги. Ина, бародаро, нархи наво. Ина юра 40 суми гирифтааст. Дақана на? Мокюноша ё? Мокюн дақана. Чуҷан. Чанд суми гирифтааст яка? 40 суми гирифтаги шувай. Мокюн дакан. Иси нигоҳ кун, як бор бинанд, ҳа? Мокюн дакан 40 сомон. Нав худашам якам харидаги шуд. Оли чуҷан. 3 моҳа? 3 моҳа чуҷан. Ине бақачара 25 мега. 2500. Чанд ха яка? Чанд моҳай? 6 моҳай. Дар 6 моҳа ҳастак мега, 2025 гуфтиё? 2500. Бозор да 2200 шикан. 2500 мега, 2200 шикан. Бақачаи хубай мега, 2200 бозор каниш додагиш нест. Иш чанд боша, ака? Чанд? Иш ғиноҷинака 2000 сомониш мега. Ишам махаями 2000 сомон ишам. Ина, бародаро, такача 350 сомонӣ додагиш нестак, ози 350 сомон мега метавоншуд. 350 сомонӣ шуд. Як қоя мес хата өзүм. Я али кеч. 350 сомон шуд мега. Ти чикор кардам? 350 сомон. Иша чанд ки, ака? 350? Ишам 350 сомон. Номро телефон тақфи занг. 350 сомон мега ишам. Майдош дугуни кан. 350 сомонӣ. Ина, бародари, хурӯза 150 сомон. 150 сом. Мокюнуш 100 сомонӣ. Мокюнша 100 сомонӣ мега, хурӯз худаш 150 сом. И чӣ хели пародан, ака? Чӣ хели? Голландский? Голландский 150 сом, мокюнуш 100 сомонӣ. Ине ғиноҷина 2400 мега. Ака, 2400. Арзон мега мешавад, 2400 сум мега. Бозор ягон нарх шикар, ака? 22? Бозорда 2200 шикар. Дақиқа розӣ нестанд. Ғиноҷина яъне 5-6 моҳа ая? 5-6 моҳа. Ғиноҷини 5-6 моҳа. 2400 сомонаш мега. И бақара чанд кай, ака? 38, 3800 бозор. Шумо чандш меге? 4000-ш мега, бозорда арзонаш кайсан, дақиқа розӣ нест. Бақай калони соза. И 8 моҳ, 7 моҳа, 8 моҳа. Ам 7 моҳа, 8 моҳа. 7 моҳа, 8 моҳа бақа, бародаро. Сасарка нарм мода 150 сум шуд. Я дунаша 150? Ҳардуш, ҳар чи 150 сум. Нарм мода сасарка. Иша чанд? 35 сум. Мокюна я? Не, ким? Чан баланска. Баланска 35 сум. 35 сум шуд. Ё чанди бошанд? Ё чанди накаҷон? Ё 60 мегӯ 50 битяка. 60 мега иша. 60 мегӯ 50 бигӣ. Иши хрус. Я 80 мегӯ 70 бигӣ. Я 80 70 бигӣ. Не я 60 мегӯ 50 бигӣ ака. Ина. Я 70 мегӯ 60 бигӣ. 60? 70 мегӯ 60 бигӣ. 60 мегӯ. Ё ши яка? Ё 40 45 ми нар 80 сум. Модаш 45 ае, нараш 80 сум. Не ханоҷина чанд яка? Нам хӯрхада нака қирмон қадига. Не, накришанда, озод намерем. 2200 мегай ханоҷина. Ҳозир ҳозир 2200 сомонаш мега, бо савдо мешава. Ханоҷин ёша, ҳам 4 моҳа, 5 моҳа аяш. Ҳам 4 моҳа, 5 моҳа. Ира 1800 сом. 1800 бо савдо мешава. 1800 сомонаш мега, бо савдо мешава. И ҳами 3 моҳа ҳам тариё. Иша 2500 мега. Иша 2500 сомон мега, бо савдо мешава. Бо савдо мешава. Иш ҳам 6-7 моҳа боло. 2500 сомон, иш 1800 сом, иша 2200 сомон мега. Ина бародаро гови ҷӯшой, гови ҷӯшой чанд ти нархаш? 56 000 ай нархаш. 5600 ай нархаш бародаро. Бародаро я 2 литр шир дора? 2 литр шир дора, я вақт меша бо 5 моҳа гуфти буза я? Бо 5 моҳа буғзай бародаро. Гови ҷӯшой.